аз ҳама баландтарин ва бисёр ошиёнатарин бинои ҷаҳон дар тамоми таърихи сохтмони ҷаҳон ин бинои бурҷи халиф мебошад. баландии бинои мазкур 828 метр буда, он аз 163 ошиёна иборат аст. беҳуда ин манораро осмонбӯс намегӯянд. бурҷи халиф дар тамоми 6 сол қомат афрохтааст ва аниқтарашро гӯем, корҳои сохтмонӣ 21 сентябри соли 2004 оғоз шуда то соли 2010 идома ёфтааст. яъне тӯли 6 сол корҳои сохтмонӣ идома ёфтааст. вазни бино 500 000 тоннаро ташкил медиҳад. бурҷи халиф дорои 57 лифти ҳозиразамон ва 8 эскалатор мебошад. бинои бурҷи халиф бо услуби шаҳр дар дохили шаҳр таҳрезӣ шудааст ки гирду атрофи он бо алафи сунъӣ ё ин ки газон, гулгаштҳо ва боғҳои зебо як манзараи дилкашеро мемонад. маблағи умумии сохтмон $1 миллиард ташкил медиҳад. бинои осмонбӯс аз ҷониби ширкати меъмории амрикоии Skidmore, Owings and Merrill таҳрезӣ шудааст ки ширкати мазкур даҳҳо биноҳои машҳури ҷаҳонро аз ҷумла бурҷи Уиллис дар Чикаго, маркази ҷаҳонии тиҷоратии як дар Нью-Йоркро таҳрезӣ намудааст. муаллифи лоиҳа меъмори амрикоӣ Андриан Смит мебошад ки аллакай дар таҳрезии чунин иншоот таҷрибаи бой дорад. ҳангоми корҳои сохтмонӣ баландии бино махфӣ нигоҳ дошта мешуд, зеро ин сир ба он хотир пинҳон карда мешуд ки шояд дар дигар давлат бинои баландошиёнае сохта шавад. яъне ҳадаф ба даст овардани мақоми аввал ва ба китоби рекордҳои Гиннес ворид шудан буд. тибқи маълумоти ба дастомада дар сохтмони бурҷи халиф ҳамарӯза 12 000 коргар фаъолият мекард. барои сохтани он қариб 320 000 метри мукааб бетон ва зиёда аз 60 000 тонна арматураи пулодӣ сарф шудааст. махсусан барои бурҷи халиф як навъи махсуси бетон таҳия шудааст ки ба ҳарорати то 50 градус селсия тоб оварда метавонад. бетонрезиро танҳо шабона анҷом медоданд ва бо он ях илова мекарданд. дар таҳкурсии бино 200 мехсутуни 45 метра истифода шудааст. масоҳати сатҳи бино тақрибан ба масоҳати 17 майдони футбол баробар аст. бино бо панелҳои гармидиҳии шишагини ранга анҷом дода шудааст ки гармии биноҳоро дар дохили он кам мекунад. дар фасли гармо дар Дубай ҳарорат аз 50 градус зиёд аст. маҷмаъа дорои меҳмонхона, хонаҳо, офисҳо ва марказҳои савдо мебошад. ёдовар мешавем ки бинои бурҷи халиф дар шаҳри Дубайи Амороти Муттаҳидаи Араб ҷойгир аст.